маҳалла, масъулият ва сарбориҳои он. чунин аст мавзӯи имрӯзаи печтоби замон. ҳамин фарҳанги иҷтимоии мо решаш маҳалла. давраи истиқлол ба омада ҳамин мақоми маҳалла бардошта шуд. намояндаи раиси шаҳр ҳамин маҳал аст. ба шумо бо одамон кор кардан маъқул аст? мо аҳамият надиҳем, онҳо моро дастгирӣ намекунанд. ҳаракат мекунем ҳамаҳои масъулашона ҳал кардан. на ҳамаи мардумро ҳамаи раисони маҳалло шинохта наметавонанд. бо 2 ҳафта ва 1 маротиба шанбега гузаронда меистем. аҳлигӣ ҳамсоягони ман нишон медиҳад. маҳалла ин ҳимоятгари ҷамъият аст. چی که ما سپارش ها که میگیریم همون اجرا کردنش به حرکت میکنیم. ҳар ҳафта якбор ба қадри имкон ҳашари умумхалқӣ ташкил мекунем. ҳамаи навигариҳои маҳалла аз ҳамаҷо фаҳмида мешуд.